روزی داداری همین لیسه اسودیم نمیتیم پولمون چخیل کنه. аз 4 рӯз беш 80 нафар натавонистааст аз фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе ба шаҳрҳои гуногун сафар кунанд. сабабашро чиптаҳои қалбакӣ гуфтанд. ҳоло онҳо интизори баррасии аризаи худ дар мақомотанд. вақте мо билета харидем баъди ним соат аз система снимат кардан сума гирифтем. мо дар прокуратураи нақлиёти тоҷикистон рафтем, аризаомона гирифтан, баёнотҳо гирифтан. инҳози омадем гуфтан 100 000 рӯи кардагиам бояд тақсимот кунем. Ки гуфтанд? Прокуратураи нақлиёти тоҷикистон. чиптаҳои худро ин мусофирон аз дукони воқеъ дар мавзеи маъмул бо бозори сабз гирифтанд. аксари дуконҳои чиптафурӯшӣ дар ин ҷо қарор доранд. мушкилӣ мешавад. ма дар доверенность рӯи кардага приглашение рӯи кардага ҳар як тайвай $50 $100 меистад хоҳарҷон. ай кор яъне ки қафо мондем. ма шаб мепаридем мерафтем объект гирифтагиам. бояд корро мегирифтем ки нарем объекта дига кас мегира. инҷа пули банка пардохт куҷо мекунем. дар вазорати умури дохилаи тоҷикистон ба радиои озодӣ гуфтанд 2 нафар вобаста ба ин ҳодиса боздошт шудааст ва тафтиш идома дорад. аз рӯи ҳамин ҳолат нисбати ҳамин нафарои гуфтагӣ шумо чӣ парвандаи ҷиноятӣ шудагист одамо ҳабсан қариб зиёда аз 20 ариза аллакай ворид шудааст вобаста ба қаллобӣ ҳолатҳои қаллобии ин одамо боз парвандаи ҷиноятӣ тафтишаш идома дорад. агар ки худи хеш табор ё ки ҳамин маблағот бошад тараф тафтишотам маблағотшонро баргардондан мегирем лекин аз худи ҳамин гунаҳгоро вобаста айбдоршаванда омоваршудо вобаста аст. мусофирони аз роҳ монда умедворанд пули чиптаи онҳо бармегардад. ин зиндагиро бинанд, халқи камбағала бинанд. майли мо ина нигоҳ ку занако модарҳо омадиянд, я ҳоли зор ҳаста, 8% 8 қарзай, мушкилияй, гишнав ташна рамазонда да пушти дар афтоби қароқ бовар кун, як ҳоли зорай. нигоҳ кунанд халқи камбағала дастгирӣ кунанд. илтимосӣ мекунем, илтимосӣ.